паролҳои телефон ва аккаунти шуморо взламат кардан мушкилӣ надорад. одатан мо барои ҳимоя кардани телефони худ номи худ ё фарзандон, рақамҳои телефон, соли таваллуд, аз пинкод бошад 4 1234, графический ключ Z ё ин ки L ба ҳамин монанд мемонем ки ин шикастани пароли моро осон мекунад. аз 10 аккаунте ки интихоб мекунем 3 ё 4 истифодабаранда як паролро дар ҳамаи сайтҳою почтаҳояшон истифода мебаранд ки агар рафту ногаҳон ба ягон сайтҳои фишингови даромада регистратсия кунанд ва ё ин ки ягон вирус дар телефонашон ғалтад, шумо тамоми имконияти телефони худро яъне ба онҳо додед, яъне ба тамоми сайтҳои шумо онҳо доступ меёбанд ва хайру хуш мекунед бо телефони худ ва шояд шуморо низ қарздор ҳам кунанд. дӯстон, дар телефонҳои худ паролҳои мушкил монед ва ҳама сайтҳои худро паролҳояшро иваз кунед. кӯшиш кунед ки ақаллан дар охири паролҳоятон ҳамон ҳарфи социални сет ё почтаи худро истифода баред ки якбора ҳамаашро фаромӯш накунед. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд.